ونلمدح محمد أبو بكر صديقين ونلمدح محمد أبو بكر صديقين نظره نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق إلا نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق ونداخل على عتاب. ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. торти мидови тайёр мекунем бе асал, тамошо кунем. шакара мегирем даст ҳами ягон каструлай ма сковородка дакадистам ҳамхе мемонен гарм мешава. вақте ки гарм шуд худаш об мешава. мода асалу ман дар кор нест даи торт. анам хел мешава кам тараке ки рангаш буромад мековен хеле бисёри баъд дуд мекунам. хеле дуде ки тезда бояд мо андозем маргарина. иҷода мегирим ма 8 дона тухма, қатъи 1 стакан шакар миксер қатъи лат мезанам то ки якҷоя шаванд. ҳамаш шакар ов шава камтарак, бисёр намезанем. мешава ба венч кам кунем. иққа миксерам лозим нестай. кадоме ки надора бе миксерам мешава. канали мада ҳастай ки торти мидови бе миксер. ма ҳозир ки камтар саросимаем ба миксер мекунам. инам хел 8 дона тухма ҳозир ман ҳамаша меандозам. баъд шакари обкадагира, як маргарина, як қошуқча сода меандозам дар шакари дигари. иҷода бо отдельния стакани дига шакар. иҷода 1 стакан пур набуд, лекин дар уҷа ки сирх кардам шакара 1 стакан пур шакар буд. инам хел камтарак меандозем тамом. ина маргарина андохтам, об шуд, 1 қошуқча содарам дар даруни ҳами шакар андохтагиам. бо якбора хаф када дам кард. инам хел дар болои ҳамун тухме ки ба миксер задем қатъи шакар, и шакари сирх кадагиам меандозем. баъд меандозем орд разрыхлитель. дига ҳечи надорад. тестаи мо намуқа чиз дорад. ози орд разрыхлителя меандозем. ҳатман орди виши сорт боша, орди ҳама нави баландаш боша ки беҳтаринай ҳам ковоки хушрӯ мешава. 1 пачка разрыхлителя ҳамаша меандозам. иҷода разрыхлители ма гирифтагӣ 10 граммаяй. калон бисёртарам боша ҳеҷ гап надорад. андозем то ки хушрӯ пайдо мекунад. бӯи сода намекунад умуман. хоҳем ба миксер занен, хоҳем ба ягон лопатка кофтан гирен, ҳам сахт мешава. ина ма камтар ки дидем ки сахт шудеста, дига миксера истифода набурдам то ки вайрон нашава, зуруш набиёяд. хамир сахт ки шуд миксерда зур мебиёяд. инами лопаткаи чӯбӣ истифода бурдам. беҳтараш камтар ғавсам ки шава, инамиқа мешава. ҳама ғавси хамири мо анамиқа мешава. бисёри баъд сахти баъд намекунем. иҷода андохтам 600 миллиграмм ширай. тамошобинони азиз, 600 миллиграмм ширай. баъд меандозам 1 стакан шакар, 1 дона тухм, ним стакан орд. тамошо кунед. ина тухма иҷа камтар худам навор кардестам, кам натунистисам як даста. ҳай чанд қайшид бобаш барои шумо навор кардам то ки шумо ҳам бо подписчикои нав омадагӣ ёд гиранд. бисёришон намедонанд дар канали ма 5-6 намуд торти мидови пухтагиам. агар хоҳед пешина видеоҳошам тамошо кунед. торти мидови бе миксерам нависед, мебурад дар канали ма ҳастай. анам хе кофтан мегирем. дар алов ним стакан ордам ҳастай, фаромӯш накунед тамошобинон. ҳам хе кофтан мегирем. алови баланда тезда мепазад. хеле намонем ки худаш беста тагш мечаспад. ҳам хе кофтан мегирем. венчик боша бо хубаи кофтанда то ки ҳамаи ҳами кулла намонада дурунашда орд. тез аралаш мекунем. иҷода ма гирифтам тунукада. анам хе пергамни бумагада тунукада якта пухтан мегирам. 7 золача шуд. 6таша мепазем. якташ ина даруни ида. и барои болошай охирон
барои крошка майдатарак мондум. Иҷода мондагиш ҳамаш барои торт. Ина тамошобинони азиз, якум корша гирифтам, хайда болои вай када будам, пергамини бумагаи худам резинивие да болои када будам. Иҷош хай зиёди када, иҷоша мебурам, идав ба майдатар мегирам. Беҳад мулоим шудай, бе асалам мешидай. Мо асал гуфта гаштем, мидовира бе асал намекадем. Гуфтам бия бур проба кунем. Асал надоштам. Бояд мапагаи то тайёр мешид, гуфтам мекунам биами асал ям борак. Шуд нашуд, хай бо ягон печениш мекунем ки не мешидай бе асалам. иҷа ба торт пиғдездам, яки зайнаб мебиёе афти ира мебини дар косметика тарае. Як ман иха косметичкам да яда косметика буд, кошки ҳаваёра бикунам. Да ҳами вайм омада косметичкам да мо косметико ира биyak я бор хушрӯ нигоҳ кар ки иҷа хамир шӯридеста юзем пешаш ҳама ҷазира пури орд кадаям мара чашмои калонта нишон теяка чашмода ҳама қашакидае ки тра чи косметика кунӣ чиё хеле инҷора вай кадае помада кадае румяна кадае чи кадае ҷазирои ҳамара бироварда иҷа нама тайёр дорум торт. Якум коржа гирифтам. Ана ки ҳозир 5 коржи дигара мекунам. Иҷада 7 корж шудагия. Анаи охиронаш майдаҳак шава хай меша барои крошкаи болош. И торти медови не торти спартак мешава. Камтарак сирхиш гузаштагия ҳамо шакара сирх канида мешид ки иҷо сиёҳи батофтиса ягани сирхчая. Ина бине ай пеш кунам. И сирхча ай дур мекуни сиёҳа меги какао андохтаги чи андохтаги нестем сирхакай торти медови сирхак мебини бини ай пеш нехе сирхай инам хали мекунам хай бо и дафъаи дига ки кадам камтар шакарша вай кам сирх мекунам мешава бо торти медови светли медови ним торти шакари меша. Инҷа дӯстони азиз ма гирифтам. Ина ира бинед чиқад ҷудои хушрӯ мешава. Намира ҳозир гирифтан мегирем, анохи рафтан мегирем, ки ман я даста натонистестам. Ина михе ая тарафаш. Худаш ҷудо мешава. Ба гарму гарм мегирем, бо дигариша тинук мекунем, пухтан мегирем. Михе беҳад ҳам кортон осон меша, ҳам лист тозак места, ҳам хали удобнияй. Ман камтар ира сер орд мекунам. Идав ба даст тинук намекунам, ба катал аму чӯкати скалка кати тунукш мекунам ордуш мепошум ку болоштаам хей вообще уже нехчам агани ихе мулоима и камтар аму маслае ки ях мекуна маргарин дора барои ам сахтакшдаги вақти тунукш мекунам мепаза бонам хам мулоим меша ҳам кори тунукуниш осон меша да даст навечаспа аммо чӯқати хушрӯ рост тунукш мекунам то ғуриями меша ҳар ятай ҳавай чоркунҷа мекунам медовира пухтай бинед умуман сиёҳ нестай уҷода хеле сиёҳ метова бинед свети ки медови ки аппетитнияй ку чиста медови меган хали сирхак биёя бисӯзонен анам хали омадагия акма их хели баъд сирх намехостум хели шуд хай ё мепухтай ихе мешидай значит када ҳами хелам боша ҳеҷ гап надоштай хай то охиша бо бинем бо крем кунем чӣ хели мешава баъди пухтан баъди ки питатсия кардан. Ина тамошобинони азиз охирон коршай намхе хушрак ҷудо мешавад бо ба я даст каристам бе ягон ин хеле пузирки кадаги ав тараф чапанагиша нағавзишам бинед намулоимишам бинед гармакай намақа коршдаг яктай дига охироне ки вайш мондаги барои крошкаш инои рецепташ ами якта торташ пухт уже тайёр шуд чағавса ки мулоимак меш хай ордоша крем мекунем ё ҳама қандол мекунем таи вай мешава кремиша наметовам ба азобияи камки ида бо яктаи дигаша тинук мекунем ози охиронша ҷоша тоза мекунам ба корчақа трош мекунам ки ин надара эҳтиёт кардан дар кора ҳамҷоша ки доғи сухтагӣ бори мондагӣ ва ҳеҷ гап надора и бечорам қа хизматҳои кадагие ки нами чанд я сол мешада
خیلی خدمت کردی. креми мо заварной ном дорад. креми заварной тайёршудаги хунук шудаги мондум ша яхкат болша салафан қати пушонда будум ки то ки қоқ нашава. Анам инҷа 230 грамма ами маска 230 граммай. ин маргарин неста, ин маскае ки 82% жирностиш баландай ва сгушонка. инҷа да инам қа сгушонка андохтам. баъд ба миксер мезанем. бине маска дар комнатни температура ҳарорати хона да истодагиай. барои ки холодильник мегирен сраза яхкадаги ба об мекунен мебра ҳамун крема. ман мемонам вақте ҳам торт тайёр кунда барвақт мемонам гарм шуда меиста мулоимак меша. ҳарчанди тонем бо бисёртар занен ҳами крем сафсафед мешава. вообще намегӯен ки шумо ба отала кадестен ё заварной крем крахмал наандохтагим ида заварноида. анамхе якта пушти листа ма да хеле подноси чоркунҷа надоштам. баъд гирифтам да пушти лист кардам. барои кӯдако барои хӯрдани ҳаррӯзашон мешава. баъд амҷашда камтарш як пара шикастагӣ буд. хеле мулоимак ки баъд буд ами бардоштанда шикаст. барои ман ҳар майёра тарафҳое ки кадомиш ки ягон ҷош каҷала буд, ягон камтар зиёдӣ омадагӣ буд, ба корча рост карда бурида будам. ҳамон вақт тарафш камтар шикаста буд. инам хеле чиқам мулоимаки хушрӯай. ман сраза вақте ки хунук шуд тез кремошам шакидам. кремша қадар бисёр намекунем тамошо бинам, барое ки мидови худаш да питатсия кунай, хали да танааш крем бояд набоша. креми бисёр боша, баъд буриди хеле айлавош мебуроя, да мидови нағз нестай. да бисквит боша хушрӯай, хеле ҳам бамаза мешава. да мидови хеле крем бояд чиқа питатсия куна. барое ки агар питатсия накуна коржо қоқ мебиёя. мешава ки шумо сироб накунен, метонен ки сироб бикунед. барои чӣ гуфтестам ки накунен? ин ҳами заварной худаш питатсия мекуна. ҳай ман хостум кардам, рӯзе мешава ки ман бо намекунам, ам бе сироб ҳам мекунам. яхе вақт мекунам, яхе вақт бе сироб мекунам. яхе болоша чӣ хеле мехоҳен оротиен. ман якта коржи майда мондагӣ ба ай барои ия буридагӣ рост кардагӣ иқа корж монда буд. ҳамаша майда кардам, болош даҳанам хеле пошидам. гир доштам осонакай. баъди торти мидови камтар ҳами як чизиш мада маъқул нест ки ҳами крошкаош мереза. ҳамаи ҷо пури крошка меша. агар листи паднос боша, дарунаш да боша, ҳичи не, ҳамаш да даруни худаш меша. ҳай ҳисоби ки ман надоштам падноси чоркунҷа, да ҳами лист кардам. барои кӯдако, барои хӯрдани ҳаррӯзашон мешава. хай бениҳоят торти бамазза. ҳай вақте ки ҳами торта мехӯре дили одама намегира. торти ки ман якум бор рисковат кардам, ба шакар кардам. бояд ба асал кунӣ. вақте ки асал намедоштай, ба шакарам мешидай. асал хай пешвақт фақат ба асал мекардам. рисковат кардам, гуфтам ки хай чизи шидагиш ки мекунам, бояд бутонам ира. тонистам беҳад мулоим омадаги ами буриданша аҳамияти. корчара ки меандози ҳам хеле мулоим. ҳай як даста ҳам қас шумо да сиёмка карда тонистам. беҳад торти мулоими хушрӯ омад. тамошобинон дар ҳақиқатан болаззатай. тавсия метиҳам ки ҳатман асала гуфта фикр накунен, бе асалам мешидай. бо барои фурӯш кунен, барои ягон бизнес ҳастай зано бикунанд, хеле бо экономиш намеғалташон. креми сметана ва қаймоқ мисол намеёванд қиматай хеле петмол сливкиё. инам хеле заварной осонак мекунанд. ҳама и торта када метона. барои оилаи хитонам мекунем. бениҳоят болаззатай. иҷада ман ҳами қай ки буриданша нишон надодам. тамошобинон саросима будем, рафтиста будем. тамошобинони азиз, берун бинем барф боридам. хеле шамоли хунук, камтар нури офтоб ромадай. ҳамин ну ки ҳами интересни шуда ҳами здания дар ҳами ай ҳама болош да якта чиай вай крана кандеистай ай ба ҷои сос кунам поли шикастистай чӣ кори кадистай болода чӣ хел омадай интересни шамада ам хунукай шамолай барфай ина иҷада заминода меф барфа бине ҳама об шудестай яка лекин ха хунукай ози омадани мода барф беҳад сахт боридеста буд заминора бине уҷа таш дар нури офтоб наоб буромада
мо дар центри Қазоқистонем. Рафтистем тарафҳои хонак. Зданияда яди кор доштем. Корора ҳал кардем. Кӯдако мактабда, Зайнаб худаш тоққаяй дар хона. Ина барф. Ина барфа бинӣ. Хунуке ҳаст ки уже зимистон иҷа сар шуд. ина ин тарафо барфош маълума хушрутарак. Амма замин сар хистам ки сафед буд. Ози бо пахела гӯё вай шуд об шуд. Барф. сағ Зайнаб рафт қадар барф овард. Гуфтам хай бе барфи я рӯз дига бориди хеле баъд чӣ нашуда дар замин нарасида об шуда буд. имрӯзам хе барф сафеде мегӯям зимистони қабар вақти баъд сар шуд. инҷа хай як северни як хунуки бадай. дӯстони азиз, иҷада мо занҳои тоҷик ҳамсоя дорем. бисёрӣ шиштем, ҳама каса камтар бо дари ғарибӣ зиққи худа буровардем. ҳама каса шишта суҳбат кардем. камтар мо дастархон хай дертарак сиёмка кардам. баъд иқа хӯрдану шиштану гап задан баъд гуфтам камтар навор кунам барои подписчиком. қариб фаромӯш карда будам наворкунира. вақти шиштем суҳбат кардем дига чӣ хелай одамам ёдаш мебурора наворкунира. барои шумо камеам буд бо ҳамроҳи ҳамватанони худмон шиштем. ҳамеша дар куҷое боша ҳамватанони мо якҷоя мешинем, суҳбат мекунем. хайр тоҷикои мо меҳмондӯстдоранд. ҳама вақт беҳтарин салатҳои бо лаззат тайёр карда моро даъват кард. мо шиштем камтар суҳбат кардем то ки зиққи диломона бурорем. дӯстони азиз, ба ҳамин навора ба охир мерасонам. дар паноҳи Аллоҳ бошед. худованд ҳамеша нигаҳбонтон бошад. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحب